ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Видеои мо имрӯз аями корбори хона уборка кардан сар мешавад. Чӣ хел ки дидесен аллакай нишон додам. Пластилино кӯдако бозӣ мекунанд, мелки када меҷиқанд дар паласо, ҳамаро ҷазир кадагиян. Анам хел дар ови мо чӣ дабад белез набад ов бод. Ами фери барои пастошуинам хел як арала кадем, хел мешакем ки тоза шава, ки ҷош камтар бисёри бад часпидагие. Дӯстони азиз, нам хеле рӯруак мебарем кам камаки шакидан серавно бишакем намерава бисёрош. Нам хел берангак мебарем рӯруакҳои тиша, баъд мешакем тоза хушрӯ мешава. хай бо мо бошед апои меҳрубон то охири видеоро. Аввали корбори мо ҳамиҷа сар шид. Ман хостам аввал пластилинои паласоро тоза кунам, баъд пилесос кунам. имрӯз пӯшокшӯие хеле корбор аст. Бо мо бошед апои меҳрубон то охири видеоро. дастгирӣ кунед, ҳатман лайкро фаромӯш накунед. назаре ки шумо хоҳиш дорам ки лайкро ҳатман бонед. дӯстони азиз, бисёр тамошо мекунанд, лайк камайне ки ҳатман лайка бонед апои меҳрубон. касоне ки боз дар канали мо нав меҳмон мешавад, ҳатман обуна шавед. видеои нави мо бо хабар бошед. ам хел дӯстони азиз, балатам хел мешакем. бинед чӣ хел тоза хушрӯ шид. мерава хушрӯ мерава. зин палас чанд ҷош ҳама хел ман полинисти тозаш мекунам, баъд ба шумо нишон медам. на даиҷадан палас дар чанд ҷо резондан гудако. канам хел ҳамаша мешакем тоза када. камера ма чида шона метам. на дӯстони азиз, аллакай ма полинистиам пластилиноро тоза кадам шакидам. хононо руфтам пилесос мекунем музи. дӯстони меҳрубон, данитризарам шакидан дар кор, ба чиёқати тоза кадан дар кор ҳама ҷора. барои мо хостам як бор хушрӯшон будам. корборе ки дуруст пас ами данитризаам ҷора мешакам. чӣ хел ки хаяма вақт мегум данои тризои мо чиёи тризои кунай пешан серано сад бишакиш маълумам несте тозагиш. краскошонам безеб шидагиян. дӯстони азиз, ёра краска кадан дар коре. аллакай чӣ хел ки диден ман хонама пилесос кам данои тризаро шакидам. боз пӯшокҳорам шуштам. боз бо давоми видеода пӯшокшӯӣ не просто попӯшорам хел афтоб каданшон камтарак ишон метам. дӯстони азиз, ако шуштаноша ишон надодам. просто ин чӣ хел ки дидем паласа бинед чӣ хел тоза шид. ҳама пластилино гум шидан. ҳама ҳира полинисти нашакидам, ака ҷойда ки пластилин бад ҳама ҷоро шакидам. хонаи кӯдако дари ҷом кадагӣ бидан. ман мемёрам хел тоза кадам. тез тез тоза мекунем. ами пластилина серавно бисёри бад бозӣ мекунад. дар инҷа бошад ойнора мешакем. хел камтарак ман хостам ишон будам. як пара камера қапидам ки хадам натавам. хай корбори ҳар рӯзаи ҳар як занаки тоҷикай хай ман барои видео хел камтар ишон додам. дӯстони азиз, бо нагин ки кора ҳамаи мо метонем мекунем. бале кори ҳар рӯзаи ҳамаи бонуи тоҷикай. просто хай ман барои видеои худам хел кам кам ишон додам. хеле хел дӯстони азиз, ойнора нашакидам. якта давохона якта дига давохонай дар ҳар ҷо ойнай. ёра ҳамаро арӯз айванава. ана инҷа дӯстони азиз бошад ман пӯшокҳоро шуштам, аллакай афтоб кадан. дар инҷа попӯшои кӯдакҳоро кроссовкаашонро шуштам.
Ман касикои хидмат шудам, дар ношон ҷазир шидан. Полностью чӯш брома қоваз дошта. Дар ҷахина чихел кидем, пушокоро аллакай афтовкам, сумкаи Фирдавса шуштам, сумкаш нави хушрӯй. Ягон ҷош дридаги неста, бам бақвати хушрӯй беҳад. Чихел чизи қимат, беҳимат мегам, беҳичи нест. Насиб боша имсолам ҳами сумкашам метамаш бигира. И сумка беҳад хушрӯям бақвате. Қимат гирифтагиш будам. Қариб 3000 гирифтамаш. Ягон ҷош ягон хел нешта, мегӯи наве. Бо шуштам гуфтам ка бобонамаш каникул шудан гудако. Бинем дарахтҳо чӣ хел сабзай хушрӯ, алафош аллакайта бромесан. Қариб 1 ҳафта будам, хел борон буд. Борон ҳаво безеб я меборав я бас мекунад, жола мезанав, хеле ҳаво. Канам имрӯз камтар ҳаво беҳтаре. Камтарак видео кардам дӯстони азиз. Чихел ки видео ама ёд дар ами кори саҳаре, хонарӯӣ, пӯшокшӯӣ. Бояд паси кору бори дигармон мешем. Чихел ки медонем мо дар хона бигем 3 занакем. Заниварам даҷа нон кадай дӯстони азиз. Аҷа нонпазӣ буде. Насиб боша обеда шакаров мекунем. Бо мо бошем. Намхел ноно омадан, ноно хушрӯ омадан. Хеле ё гуловардагӣ нестан. Кам кам шарикакҳое ки мешаванд месӯзанд. Намхел барои хеле одамон бая ки мегӯянд ки ноно гуловардагӣ неста. Ҳамун шарикҳое ки ҳоза кардан мехезанд ҳамон месӯзанд. Нономунамо пухтем гирифтем. Ана даҷа бошад мо ба арзи хидмона мекунем, ба арзи 2 каса, ба арзи 3 касае. Асосаш 2 касае хай уж кам мехӯрад, намехӯрад, бачаҳои мо қанақ намебинанд. Хай намхел дӯстони азиз. Дар хона мо хидмотоқа хостем камтарак шакаров кунем, нони ҷӯш пухтем. Ба мухачи пиёз, помидор, бодиринг бифоритон, бодиринг ҳамроҳ ки нафоритони чӣ. Хай намхел чакай. Ҷурғот мекунем, дар халта мегирем. Камтар намак мекунем. Вақте ош метавад ранги дуғ мешавад. Беҳад бамаззае. Намхел ҳамроҳ кунем дӯстони азиз. Обед тайёр кардем, обедмо шакаров. Беҳад шакарови бамазза омад дӯстони азиз. Хай насиб боша кайни алаф ба камтарак об ҳамроҳ кунем, оби ҷӯшомагӣ. Ак насиб боша пудина намхел чизои баҳорӣ ки шаванд. Оши тупа, оши брида, ҳамхел чизо беҳад дӯст медорам. Дӯстони азиз, шакарови мо ҳам тайёр шид. Қаламфурӯам тези хушрӯам, салёникагиҳои хидмонанд. Хай шакарови мо фатир неста, ба ҳамин ноне ки пухтем, ба ҳамин ноне. Дӯстони меҳрубон, шакарови мо ҳам тайёр шид. Мо дар кухонӣ мехӯрем, барои мо хидмотоқаем дӯстони азиз. Хостем дар ҳамин кухонӣ обед кунем. Бо вазала накашем, набарем, наёрем. Хай намхел. Бо иштои том касоне ки ужин киса бошад ё обед киса бошад. Дӯстони азиз, дар инҷа бошад чӣ мекунем? Авқот мекунем, авқот пилмен дар ин авқот ҳамроҳ мекунем. Дар ин авқот мо вобше гӯшт намедозем. Хай пилменҳо дастак фарши роған, пиёз, қаламфури болгарский, картошка, сабзӣ. Дӯстони азиз, хушрӯ тафт медиҳем, томат, намак,
мирч, зира барои ами ба мазза шиданаш. ҳаке чизе ки худтон бихоҳед намро кунед. хеле пелемени овдоре ки бо картошкаву бо сабзӣ дар тоҷикистон мекардем. Дар инҷа бошад мо бисёри вақт нами оби ҷӯшомадагида пелеменамро мекунем, мевардорем, мехӯрем бульён қатӣ. хелам бамаззае. мо имрӯз хостем хел кунем. бо мо бошед напои азиз, то охири видеоро дастгирӣ кунед, тамошо кунед напои меҳрубон. азбаски шавай ман гап зесам, паст гап зесам, намедонам чӣ хел гап зеса бошам, овозо чӣ хел мерафта бошанд. хета шав ман монтаж дорам, видеоро тайёр кесам. намхелхай дӯстони меҳрубон, пелеменое ки урӯз мо кардем, аммо пелеменоро мо урӯз да овқот надохта будем, тайёр накардем, мо просто намхел кардем, да морозилник бондем. гуфтем ягон рӯзе ки мефурам он баъд мекунем, дар овқот ҳамроҳ мекунем, мехӯрем. хеле намхел дӯстони азиз, ин пелемену мекунем. баъд бисёриҳо мегӯянд ки шумо овқот бисёр мекунед, хел мекунед. обеда як овқот мекунем, ба шава як овқоти дига мекунем. агар не бисёр не, обед отдельный овқота, ба шава отдельный, баъд бо қариб 2 намуд, ягон бор 3 намуд қариб мешавад, камтара ки бисёр вақт ами обед мекунем, ба шава отдельный мекунем. дӯстони азиз, бисёрам намекунем, ман хеле намедонам. хеле чизе ки дошта бошем ҳамроҳ мекунем дар овқотмон.